Ассалому алейкум тамошобинони азиз. Созаи нағзаи саломатиятон хубай. Хуш омадед ба канали мо ва ба видеои имрӯза. Духтарако, имрӯз хостум барои шумо як намуд материалои навинкара нишон диҳем. Материало ваян барашкаян, мрамор, то зуҳош, марҳамат. Ира бинед, и бори навай ҳамаи гулошда санг задагия 190 сомон. Ози то охири наворо тамошо кунем. Беҳадам фасон омадагия новинка. Инаи намудош бошад духтарако 180 сомонай. Фақат ам глисадбарг 190 сомонай. Инош бошад 180. Якум сортан ҳамаш ҳам сангош, ҳам материалош хесаб бука кай духтарако. Мана хеле мулоима кайда материал. Ира бинед чӣ хушрӯ. Ази бойнаи рангш ҳастай. Чанд ранг дора? Беҳад рангои фасонай. Кирта мекунӣ, ҳеҷ ки намега ки и барашкае духтарако. Ранги комбахт метова. Мана мулоимишу гилош ранги комбахтан. Бо ира санг задагиян аҷоибот омадагия. Нигоҳ кунед. Ҳамаи ҳамино 180 сомонӣ барои шумо духтарако. Доставка дорем. Доставка фақат дар дохили Тоҷикистон ай духтаро. Рақамои WhatsApp-и ма ҳаст. Ай нависен доставкара бо пратар фаҳмонамтона. Ина марҳамат, инаи бо дигар хелеш. Ям хушрувака. Ранга. Ана инамуд ҳастай. Гулои фасон барои шумо духтаро. Мана як либосаш 180 сомон. Иша бинен бо. Хе хушрувай. Ҳамаш бори люксай, бори новинка. Ҳам качествои материал ваяй нағзай сифати баланд дора. Ҳам сангош. Инчунин гилош. Гилои випай. Ҳозир бошад анаи гили вая нишон метим. Иша нигоҳ кунед. Бинед. Мо фақат духтарако, мо фақат доставка мекунем, точка надорем. Барои ҳавай каседа ки дар корай марҳамат доставка нависен. Иглша бинед чӣ хушрувай аҷоибот. Бо паго дигар ангуша меомадай. Хулас духтаракои хушрӯи ман нависен. Нигоҳ кунед чӣ хушрувако фасонако ҳаст. Ҳозир ма шумода бо дигар намудошам нишон метим. Аз ино дида будед, ино хамелёнан. Хамелён барашкан 240 сомонай духтаро. Ҳозир 190 сомашам нишон метим. Ира бинед, и дига хелай качестваш. Блеск метия. Мана инами рангош мондагиай ҳозирашта. Ранг ҳам мондагиай. Мана инамино 240 сомони духтаро. Ана ҳозир боша ази 240 сомона 190 сомонаша нишон метим. Ина духтарако, ина инош бошад. Ҳам хеле санг задагиай, фақат материал хамелён барашка нест, барашкаи холиай. Ё 190 сомонан. Биненда чӣ хушруван. Сангошон ҳамаш санга задагиай, я санга нест, ранга задагиай. Биненда. Мана беҳад рангакои фасон. Хоҳед ина аз 190 сома гирен, хоҳед аз 240 сомона гирен. Ана боша ҳозир ҷада бо новинкае, ишам нишон метим. Ино чандан? Ям 180. Ино ям 180. Ина барои подписчикони канали мо. То зуҳош, пури хамелён санг. Нархаш баъзан аз рӯи санг фарқ мекунад духтаро, лекин ин сангое ки мебинед сангои бисёр задаги, сангои хушрӯ задагиай. Ден ҳам хемулоимай духтарако. Ино 180. Мана иношам ҳами хела. Иношам 180. Ина марҳамат биненда. Хушрувана духтарако бинен. Ази бо рангшам ҳастай. 180 сомонӣ. Мана иношам ҳастай. Иношам ҳастай духтаро. Ино ҳамаш аҳамияти сангошон бисёр задагиай. Шояд ки ҳамин гилора сангш дига хел боша, нархш арзон боша. Лекин и санге ки задагиай, ино нархшон ҳами қаяй. Мана 180 сомон. Дидед чӣ хушрӯ. Инаи бо ранги дигараш. Мира биненда духтарако. Занҳо да хушрӯай гилора занҳо мепирсан. Мана марҳамат хоҳишмандо. Харитара бинед бо и ранги чӣ фасонай. Харита духтарако бо инаи рангшам ҳастай. Мана
хоҳишмандо, метавонед аз ин рангшам дархост кунед. Иёям ҳамихела 180 сомонияй качествои нақшша машмода нишон додистам духтарако. баъд охири наворода боша як гили випи дигара мехоҳам шумода нишон дидем 250 сомонай гили комбахтӣ. ира бинед сангаш 2 санга задагиай. дидед аҷоибот фасон и 250 сомонай. касе ки хоҳишмандай метавонед ки нависен. доставка дорем. боқӣ саломат бошед духтарако то наворҳои оянда.